ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навини барномаи футбол бозии миллионҳо шурӯъ мекунем. Даври шашуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лиги олӣ бо 13 гол, 18 корти зард ва 3 корти сурх дар хотири мо нақш хоҳад баст. дар ин дар фесифи чемпионати мамлакат чемпиони Тоҷикистон исроили душанбе дар меҳмонии дастаи барқчӣ қарор гирифта бо натиҷаи 1-0 ғалаба ба даст овард ва фарқи холҳояшро аз дастаи зинаи дуввум вахш 4 адад бештар кард. тамошо мекунем. чемпиони Тоҷикистон дастаи Истиқлол то ба ҳанӯз мағлуб нашудааст. ҳамагӣ як мусовӣ дорад ки бо ҳусилот буд ва дастаи барқчӣ ҳам баъди аввалин бохташ дар даври аввал аз Регарита даст 1-0, сипас ҳусилотро 3-0 мағлуб кард. бо Паншер мусовӣ бозӣ кард 0-0 ва як бозии сергол бо клуби марказии варзиши Артиш 3-3 ба анҷом расид ва баъдан Ҳулбукро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод. акун бошад чемпион дар муқобили барқчӣ аст ва ҳоло бубинед як вазъияти ниҳоят хуб аст. инҷо Муҳаммадҷон Раҳимов ба ин тӯб нарасид, ҳарчанд партобе ки инҷо анҷом шуд аз ҷониби Ромиш Ҷалилов қариб наздик буд ки ба гол ҷамъбаст шавад. фишори футболбозони дастаи Истиқлол хеле зиёд шуд. ҳоло боз Муҳаммадҷон Раҳимов ва ин навбат Куаи Готсон дарвозабони дастаи барқчӣ ҳам хуб бозӣ кард. то он замоне ки дастаи барқчӣ ба ҳуҷум нагузашт ва инҷо як зарбаи хеле олии Меҳрон Мадаминов аз масофаи дур ба чашми мо нарасид, ҳуҷумҳояшон кам буд. сипас баъди ин зарба якбора барқчиён боз як зарбаи дигари обдор заданд. инҷо ҳоло ин зарбаи Раҳматшон Раҳматзода аз масофаи дур ва Никола Стошич ки дар дарвоза буд имрӯз дар ҳайати дастаи Истиқлол ин зарбаро баргардонид. боз як ҳуҷуми дигари барқчиён, боз як имконият барои гол задан аст. бисёр шароити хуб зарбаи ҷаримавӣ таъин мегардад ва ҳоло футболбозони дастаи барқчӣ ба сӯи дарвозаи Истиқлол зарба мезананд. инҷо ҳолати хуби 100%, агар хай 100% набошад ба ҳар нав хеле хуб аст ва дар назди тӯб боз ҳамон Меҳрон Мадаминов ва инҷо зарба ба девори муҳофиз бармехӯрад. тавре дидем ин ҳолатро истифода бурда натавонистанд бозигарони дастаи барқчӣ. қисми аввали вохӯрӣ ҳамин гуна анҷом ёфт ва қисми дуюми вохӯрӣ аст. ҳоло биёед як партоби хуби Алишер Ҷалилов дақиқаи 56 ва Ҷошуа Огҳене Очуко Акпуҷе, ин як бозигари аҷнабии дастаи Истиқлоли Душанбе тавонист бо расиши кӯтоҳи сар ҳисобро боз кунад ва голи худро дар чемпионати Тоҷикистон ҳам бизанад. дар муҳофизатгарон хеле зиёд буданд, аммо натавонистанд пеши рӯи ин зарбаро бигиранд ва сипас ҳуҷумҳои пайвастаи дастаи барқчӣ ҳам инҷо манзури мо аст ва инҷо дар ин ҳоле ки ҳоло Фримпонг Буатенг зарба зад, хато зад, ҳуҷумҳо боз зиёд гардиданд аз ҷониби Истиқлол ва ҳоло бубинед аз мавқеияти хеле олӣ инҷо тӯб вориди тӯри дарвоза намегардад ва инҷо бозигаре ки ба майдон омад Рустам Соиров буд, аз вазъияти ниҳоят муфид истифода набурд. дар натиҷа бо ҳисоби 1-0 Истиқлол ба пирӯзӣ доил гардид. дар бози охирини даври шашуми мавсими ҷорӣ бо касби 16 имтиёз дар зинаи аввали ҷадвали умумии чемпионат мавқеъ мегирад. Ну что, хорошая игра была. Конечно, с реализацией проблема у нас. Там, первые 40 минут вообще здорово играли. Что мы хотим от футболистов на футбольном поле. Мы это увидели. Второй тайм так немножко встали поначалу и в конце. Ну, закономерная победа. Ну, команда хорошая у Барчи. Джалилов Манчер, у него пропускает игру, дисквалификация. А у Мухрика небольшая травма. Ничего серьезного, небольшая травма. албатта мехостем ҳадди ақал як имтиёз ба даст дорем. ҳар даста ба майдон барои ғалаба мебарояд. мо низ ҳамин чунин. лекин дар рафти бозӣ вақти бозӣ ҳамин хел гузашт дар охир албатта мехостем ҳадди ақал як имтиёз ба даст дорем. мутаассифона ин тавр нашуд. лекин мо наметавонем ягон эътироз баён кунем ё ягон чӣ гӯем, барое ки бозӣ хуб буд. албатта дастаи Истиқлол боз ҳам шонсҳои бисёртар дошт ва мо низ доштем, истифода набурдем. лекин ба ҳар ҳол ташаккури зиёд ба ҳамаи бозингарони дастаи барқчӣ, барое ки бисёр кӯшишу заҳматам карданд. хеле ки мегуфтем тарсу ҳарос аз ҳеҷ кас надоранд. кор мекунем аз рӯи ҳамон лаҳзаҳое ки
бояд онҳоро истифода бурд, таҳлил мекунем ва бозии оянда кӯшиш мекунем боз ҳам хубтар баромад кунем. натиҷаи бозии байни дастаҳои вахши бохтар ва клуби марказии варзиши артиш ки яке аз даъвогарони асосии медалҳои имсолии чемпионат ба ҳисоб меравад, мавқеи вахшро дар зинаи дуюм мустаҳкам кард ва акнун дастаи вахш нисбат ба дастаи равшани кӯлоб холҳои бештар дорад ва дар даври минбаъда ин дастаҳо маҳз барои ҷои дуюм мубориза мебаранд. клуби марказии варзиши артиш имсол бозиҳоро хеле ҷолиб оғоз кард ва гумон буд ки дар майдонаш аз ягон даста мағлуб намешавад. ҳоло вахши бохтар дар ин ҷо ҳунарнамоӣ мекунад ва бозии ин дастаҳо бисёр ҳам пуршиддат гузашт. клуби марказии варзиши артиш дар ин вохӯрӣ натавонист ки муқобилияти сахте дар хати ҳуҷум нишон диҳад. ҳоло футболбозои дастаи ин ҷо вахш ҳастанд ва як гузариши ниҳоят олӣ ин зарбае ки бисёр сеҳрнок буд аз ҷониби бозигари дастаи вахш зада шуд. Нуриддин Ҳамроқулов дар дақиқаи 14 ҳисобро боз кард. Нуриддин дар ин вохӯрӣ ҳамчунин бозигари беҳтарин шинохта шуд, зеро маҳз ҳуҷумҳое ки ин ҷо вахш ташкил мекард бо зарбаҳои ӯ ҷамъбаст мешуданд ва фишори дастаи вахш ниҳоят хуб ҳам буд, олӣ ҳам. ва ин ҷо Ҳусейддини Муҳаммадалӣ дарвозабони дастаи клуби марказии варзиши артиш ба иштибоҳ рӯ дод. аммо ин ҷо бошад боз як ҳуҷуми дастаи вахш аст. тавре гуфтем вахш ба ҳуҷум мегузашт. Эҳсон Бобоев зарба зад, инро дарвозабон баргардонид. боз як зарбаи ниҳоят қотеъ, боз як имконияти голзанӣ ва бубинед тӯб ба тири дарвоза бармехӯрад. ин ҷо боз ҳамон узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон Нуриддин Ҳамроқулов аст. агар ин тӯб ворид тои дарвоза мешуд, намедонам чӣ мешуд, аммо футболбозони дастаи клуби марказии варзиш баъди ба майдон омадани Абдулхалиқ Боронов дар дақиқаи 51 ҳисобро баробар карданд. ин қисми дуюм аст. ҳоло бубинед чӣ гуна Боронов ин тӯбро барои зарба задан муоил мекунад ва як зарбаи олие мезанад ва ин ҷо партов аз ҷониби Вайсиди Сафаров аст ки ҳам муаллифи ин гол гардид. ҳисоб 1-1 аст ва дар ин вухӯрӣ ҳамчунин ҳолатҳои баҳсангез буданд. дар дақиқаи 9 бозигари дастаи клуби марказии варзиш аз майдон ронда шуд, аммо вар ин ҷо кор мекунад ва вар дар натиҷа ба хулосае омад ки ин корти сур барҳам зада шавад. ҳоло бошад дақиқаи 58 Саёдҷон Зайниддинов барои дидани такрори ин ҳолат меояд ва бубинед дар ин ҳолат маҳз бозигари дастаи вахш аз пой зада афсонида мешавад. Муҳаммадҷон Насков ва баъди дидани наворҳо ба нуқтаи 11 метра ишора мекунад довари ин вохӯрӣ ва зарбаи пеналти аст. Сиёвуш Асоров бозигари ботаҷриба ин зарбаро бо гол анҷом медиҳад. 2-1 вахш ба сафи пеш мебарояд. дар муқобили клуби марказии варзиш ғалаба кардан барои вахш ин ҷо бисёр муҳим аст ва ин ғалабаи нодиртарине ҳаст ки вахш дар радифи ин бозиҳо ҳоло ба даст меорад, чунки мо хуб медонем ки вахш пеш аз ин бозӣ Паншерро 2-0 мағлуб карда буд. як ҳуҷуми дигар боз як имконияти олӣ аст, аммо Ҳусейддини Муҳаммадалӣ ин ҷо бисёр моҳирона ин тӯбро бармегаронад. хуб баъдан вахш бо ҳосидод ва Регритад аз 1-1 бозӣ кард. Хуҷанро 2-1 шикаст дод ва Исхатаро бошад 3-1 ва дар натиҷа ин бозӣ бо ҳисоби 2-1 боз бо ғалабаи вахш анҷом ёфт ва ин даста омода ҳаст ки дар мубориза барои медалҳои чемпионати Тоҷикистон аз ин ҳам беҳтар бозӣ кунад. гуфтани онро бобати бозӣ гуфтани онро дорам ки бозӣ хуб буд. бозӣ хуб буд. бозӣ ҳуҷумкор аз ҳарду даста дида мешуд ва чуноне ки мо дидем дар ҳолати зарбаи ҷаримавии 11 метра ҳалли бозиро кард ва аз моментҳои худ истифода бурда натонистем ва ба мағлубият дучор шудем. Ну да, в принципе, все игроки показали себя по полной. Единственное, что у нас травмировался игрок левый Тагузу, да. А так, в принципе, все отработали как надо. Очень хороший соперник, очень хорошая команда, хорошие тренера. Поздравляю их с хорошей командой. Но сегодня больше повезло нам.
дар даври шашум дар бозии байни дастаҳои Паншер ва Равшани шаҳри Кӯлоб довар Рустам Нурматов ду бозингарро аз майдон ронд. дар аввал Сорбон Ғиёсов аз дастаи Равшан дар дақиқаи 65 ва баъдан Фирдавс Алиназаров бо корти дуюми зар дар дақиқаи дуюми вақти иловашуда ба қисми дуввуми бозӣ майдонро тарк карданд. маҳз Фирдавс Алиназаров аввалин голи Паншерро дар мавсими 34-уми чемпионати мамлакат оид ба футбол ба сама расонид. Тамошо мекунем. ду дастаи вилояти Хатлон Паншер ва Равшан ки аслан мо дерби ҳам гого ном мебарем бо ҳам рақобат карданд ва бозияшон шиддатнок буд. Паншер ки то ҳанӯз ҳоло ба дарвозаи ягон даста гол назадааст ва инҷо ки муборизаи хеле сахте буд. дар дақиқаи 9 мубинед иҷо як ҳуҷуми хуби Олаулава Аянвале аст. дарвозабон иштибоҳ мекунад, довар ҳам ба ӯ корти зард нишон медиҳад, Питер Саркодие, аммо инҷо бубинед баҳс бармехезад ва довари вохӯрӣ Рустам Нурматов барои дидани ин лаҳза меравад ва дар ҳақиқат ягон расиши дарвозабон инҷо набуд ва бармегардад ва довар нишон медиҳад ки инҷо иштибоҳ аз ҷониби Питер дарвозабони дастаи Паншер нест ва ин корти зардро лағв мекунад, барҳам мезанад яъне ва корти зардро ба бозигари дастаи хуб Ҷегунда нависта шудааст. ин Олаулава Аянвале аст ва ӯ корти зард мегирад. аммо дар ҳамин маврид дар дақиқаи 18 Шеридин Бобоев ҳисобро боз мекунад. як гузариши олӣ аст канори рост ва дарвозабон ин навбат имкон дод. бо ҳамбозикунии андари ҳамбозикунии ин бозигарон бисёр хуб эҳсос шуд ва инҷо ҳам Аянвале ҳамчун як партобе ба номи партоби голӣ ин лаҳзаро ба номи худ нур зад ва дар натиҷа боз ҳуҷумҳои футболбозони дастаи Равшан хеле зиёд буд. ҳоло боз инҷо дидед Шеридин Бобоев аст. Шеридин Бобоев аллакай бо ин голи задааш мавқеи худро дар миёни нишонзанҳо боз ҳам беҳтар кард ва футболбозони Равшан бисёр имкониятҳои олияшонро бо гол анҷом намедиҳанд. Шоди Муродов буд ки чунин зарба зад ва сипас футболбозони дастаи Паншер ҳам ба ҳуҷум гузаштанд. ҳоло ин лаҳзаҳо мо мебинем ки бале дар ташвиш аст. сармураббии дастаи Равшан Дмитрий Черешев ва футболбозони дастаи Равшан имкониятҳояшонро боз инҷо барбод медоданд. яъне ҳама ҳамлаҳое ки онҳо инҷо истифода бурданду сохтанд бе задани гол ҷамъбаст мешавад. боз як ҳолати дигари хеле хуб аст. инҷо агар аз рӯи оморе ки баъзе аз расонаҳо инҷо дарз мекунанд, дар ин бозӣ 6 зарбаи Паншер буд ва 4 зарбаи Равшан ва ҳоло бибинед инҷо боз як ҳуҷуми футболбозони дастаи Паншер дақиқаи акнун қисми дуюми вохӯрӣ шурӯъ мешавад ва баъдан футболбозони ин даста ҳоло боз як вазъияти баҳснок аст. боз довар Рустам Нурматов боз барои дидани ин ҳолат меравад. ин кадом ҳолат аст? ин ҳамин ҳолате ки бархӯрд аст, бархӯрди маҳз бозигари дастаи Паншер. инҷо Маҳдӣ Бабригаджен ва дар дақиқаи 65 корти сурх нишон дода мешавад ба Сорбон Ғиёсов. ин барои футболбозони дастаи Равшан бисёр ногувор буд. як нафар кам боқӣ монданд вале ба ҳуҷум мегузаштанд ва дар ҳамин бозӣ боз як ҳолати дигар ҳам ба вуҷуд омад. ин аллакай як ҳолати хеле олие ки инҷо метавонист Евгений Гриценко дар баробари рост ба дарвоза рафтан ба иштибоҳ роҳ диҳад ва футболбозони инҷо ҳуҷуми пайдавастаи футболбозони дастаи Паншер дар нимаи дуюм эҳсос мешавад. ҳоло кӯшишҳои хеле зиёди бозигарони ин даста тавре мебинем бо задани гол ҷамъбаста мешавад ва дар поён танҳо дар қисми охири ин бозӣ ҳамин голе ки ҳоло мо инҷо мебинем дар дақиқаи 82-уми вохӯрӣ аст ва ин тӯбро ҳоло Фирдавс Алиназаров ба самар мерасонад. бисёр голи дилхушкунанда аст барои Паншер, чунки ин аввалин голаш дар мавсими 34-уми чемпионати мамлакат тавре гуфтем ва инҷо ҳам Евгений Гриценко бовар надошт ки ин тӯб ба сутуни дарвоза бархӯрда воридӣ тӯри дарвоза мешавад.
боз як ҳолати дигар ва инҷо боз ҳамон қаҳрамони ҳамин бозӣ Фирдавс Алиназаров аст, ки ҳоло аз ҷониби довар корти дуюми зардро мегирад ва аз майдон хориҷ карда мешавад. хуб, дар ин росто тавре мебинем аллакай корти сурхи дуюм дар як бозӣ аст ва бозӣ бо ҳисоби 1-1 мусовӣ ба поён мерасад. давом ёфт дақиқаҳои илова шуда мумкин чи вобаста ба он ҳунарнамоӣ ва арзанда ба он ҳунарнамоие ки доштанд имрӯз соҳиби имтиёз шуданд. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо мо ба гузориши мустақими худ хотима мебахшем. То дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. Хайр. То, что после первого гола мы расслабились и остановились, вот это, наверное, одна из самых главных ошибок, которые сегодня допустили мы. Мы дали сопернику почувствовать силу, дали сопернику почувствовать немножко власть на поле, поэтому мы поплатились за это. Сначала мы готовимся к первой игре, которая перед нами, а не к ЦСКА. Сейчас нужно настраиваться на следующую игру, пересмотреть, обязательно просмотреть игру, проанализировать все ошибки, которые мы допустили. И дальше уже будем двигаться дальше. Мы мехостим галаба кунем ва шанси доштем ки галаба кунем, не ки бахт омад накард камтарак. Инҷа ана тайёрӣ хуб буд бо дастаи Равшан, хуб тайёрӣ дидем. Ана дастаро таҳлил кардем, дастаи Равшани Кулоба ва таҳлили бозии гузаштамона кардем, камбудиёро ислоҳ кардем. Худтон дидем ки даста нағз бозӣ кард. Дар 15 дақиқаи аввал 1-2 камбудӣ буд аз ҳисоби легионерамон. Ана вай камбудиёро ислоҳ кардем, ана иваз кардем, бозӣ хуб шуд, бозӣ то охира бачаҳо хуб бозӣ карданд. Ҳам қай ки ана ин футбол аст, футбол ба камкам боварӣ, камкам метарсанд, ба худ боварӣ намекунанд бачаҳо. Мана баъди ин гол боварӣ пайдо мешуд. Бисёр ваё мешавад ки аз ҳисоби на аз ҳисоби техникӣ ё физикӣ, аз ҳисоби психологӣ камтар камбудӣ дорад дастаи мо. мо дар ин самт кор кардастем. Ба бачаҳо итминон додем ки вай бовар кунанд барои қувваи худашон ва бозии хуб кунанд. Ана ман шахсан розӣ нестам ки дастаи мо дар таҳхонаи ҷадвал истодааст, барое ки ин даста барои ин қадар барои таҳхонаи ҷадвал мо тайёрӣ надидем. Мо ҳаракат мекунем ки боло раем, барое ки даста хуб аст. Фақат ваё бояд ба худ боварӣ кунанд. Бозингарои нағз ҷалб кардаги мо ба бозингаро нағз кор мекунанд, ҳамаш хуб аст. Фақат боварӣ пайдо кунанд ва ин хел голо шавад ва ғалабо шавад. дастаи хуҷанди хуҷанд аз қаъри ҷадвали мусобиқот ба қатори беҳтаринҳо баргашт ва дар даври шашум бар дастаи нави лигаи олии чемпионати мамлакат улбуки восеъ пирӯзӣ ба даст овард. дар ин вохӯрӣ Дэвид Маутор аз барои таҳқир дар дақиқаи 68 корти сурх гирифта аз майдон ронда шуд. ба як нафар камбудӣ нигоҳ накарда хуҷанд голи дуввумашро дар дақиқаи 74 ба нишон расонид. лаҳзаҳои ин бозиро бо ҳам тамошо мекунем. барои гузарондани бозии хонагии худ Ҳулбук Клуб Аренаро интихоб кард, зеро инҷо мухлисон бисёр ҳастанд, ҳам ба восеъ наздик аст, ҳам инҷо дар ҳузури мухлисон бозӣ кардан ҳам гуворо аст ва бубинед ин мухлисоне ки ба ин варзишгоҳ омаданд ва бо кафкоби футболбозорро истиқбол мекунанд. бозӣ ҳам шурӯъ шуд. хуҷанд се бозии даври аввал, дуюм ва сеюмро бо бохт ҷамъбаст кард ва маҳз хуҷанд аз Равшан 4-1 мағлуб шуда буд, вале ду бозии охир Исаравшанро 1-0 ва боз як дастаи Вилояти Суғд Эсхатро 2-1 мағлуб намуд ва акнун барои футболбозони дастаи хуҷанд як нав роҳи ҳуҷумҳо пайдо шуд ва ҳоло бубинед инҷо Ҳулбук ба ҳуҷум мегузарад. ҳуҷуми футболбозони дастаи Ҳулбук бисёр қотеъ буд, вале зарбаҳои ин даста ҳам дақиқ нестанд. Ҳулбук бошад ду бозии аввал хуб бозӣ кард, бозии сеюмро ҳам бо натиҷаи мусовӣ бо клуби марказӣ анҷом дод ва баъдан ба шикастҳо гирифтор шуд. ҳоло бубинед инҷо дақиқаи 24 аст. Дэвид Маутор, легионери ганагӣ, тавонист ки голи худро дар чемпионати мамлакат бизанад ва ҳоло бубинед бале мегӯяд ман пир шудам аммо гол мезанам. ин ҳамон ишорае аст ба он ки асо дар даст қадам мезанад, вале ин футболбоз маҳораташ хеле хуб аст, олӣ аст ва инҷо ки мебинем голи зебоеро ҳам ба самар расонид. ҳисоби 1-0 ба нафи футболбозони дастаи хуҷанд то дақиқаи 31 идома ёфт. яъне бубинед ҳамагӣ 7 дақиқа аст ва инҷо Хайриддин Турахонов ки дар як бозӣ 2 гол зада буд, ҳоло боз як голи дигарро дар ҳайати дастаи Ҳулбук ба самар мерасонад. голи ниҳоят ғалатӣ аст. бубинед ду муҳофизатгар метавонистанд ин тӯбро зада аз майдон берун кунанд, аммо ин тавр нашуд ва партоб ҳам бисёр ба дараҷаи олӣ буд аз ҷониби Далер Шомуродов. ҳисоби 1-1 ин дастаҳоро то он дақиқае буд ки инҷо боз як ҳуҷуми футболбозони дастаи
хуҷанд бисёр ҳам хуб зарба ҳам аз ҷониби Сергей Сканян зада шуд, вале боз як баҳс аст ва инҷо ҳам корти сурх дода мешавад. ин адакай қисми дуюм аст. инҷо Дэвид Маутор муаллифи аввалин голи дастаи хуҷанд дар ин бозӣ аз майдон дар дақиқаи 68 ронда мешавад. норозӣ аст хуб барои дағал суҳбат кардану барои таҳқир кардани хоҳ инҷо бозингар хоҳ довар фарқ надорад. аз майдон ронда шуд. хуб як нафар кам аст дастаи хуҷанд, вале пайваста дар ҳуҷум буд. бори дигар ҳоло Сергей Сканян як партоби олӣ аст ва инҷо голи дуюмашро дастаи хуҷанд мезанад. хуб Камолаф Шон Паул аз қисми дуюм ба майдон омада буд ва дар дақиқаи 74 ин голи зеборо аз паси маҳз Сканян бида танҳо аст, ӯро танҳо гузоштанд муҳофизатгарон. ин осон буд ва голи дуюм ҳам зада шуд. Шон Паул Камолафе ду легионер дар инҷо ба дастаи хуҷанд кӯмак карданд ки ба ғалаба ноил шавад ва соҳиби 3 имтиёзи ниҳоят муҳим гардад. пайҳаме ки пеш аз ин доштем, мо мехостем бозии хуб нишон диҳем ки мухлисо хурсанд раванд. афсӯс нашуд, хеле камбудия дида мебуроем. агар масалан вақт дошта бошем, агар мо дар ҳамин даста бошем, агар бо камбудия бартараф карда кор карда ба бозии оянда тайёрӣ мебинем. дар қисми аввали бозӣ дастаи хулбук кам ба мо душор овард ва бозингаро камтар нороҳат буданд. баъд тавонистем бозиро ба дасти худ гирем ва гол задем. ба ин нигоҳ накарда боз як хато овардем ки голро бо дарвозаи худ сар додем. дар танаффус камтар дигаргунӣ кардем ва тавонистем боз идораи тӯпро гирем, лекин боз ба хатогии ҳамун пештара корти сурхи Дэвид камтар бозиро бо душвор овард. ба ин нигоҳ накарда тавонистем бо як гол занем ва ғалабаро ба даст биёрем. дар ин давр ба ғайр аз дастаҳои Равшан ва Паншер, ҳамчунин Регри Тадаз ва Исхата ҳам вухӯриашонро мусовӣ анҷом доданд. ба шогирдони Тоҳирҷон Муъминов муяссар шуд ки дар дақиқаи 72 аз зарбаи пеналти аз бохт раҳо ёбанд. Регри Тадаз ва Исхата дар ҷадвали мусобиқа бо 8 имтиёзӣ дар зинаҳои 5 ва 7 ҷойгир шуданд. Регри Тадаз дар варзишгоҳи хонагии худ дар инҷо Талко Арена дастаи Исхатаро қабул карда. дастаи Исхата ҳам имсол ҳарчанд бозиҳоро на он қадар хуб шурӯъ кард, аз вахш бо ҳисоби 3-1 мағлуб шуда, баъдан Равшанро 1-0 мағлуб намуд. бозиҳои дигараш бо Истаравшан 2-2 анҷом ёфтанд. Ҳулбукро 5-2 мағлуб кард ва инҷо ҳам аз Хуҷанд гуфтем 2-1 мағлуб шуд ва ҳоло акнун ба нияти ғалаба ба ин майдон омада буд. бубинед ин ҳолатҳои ниҳоят хубро футболбозони дастаи Исхата маҳз ба вуҷуд оварданд. ин Бахтиёр Зарипов аст ки чанд лаҳза тавонист ки дарвозабони дастаи Регри Тадаз Мануэл Тресорпаниро дар ҳолати ногувор гузорад. ҳоло боз акун футболбозони соҳибони майдон ба худ омаданд баъди ин зарбаҳо ва зарбаҳояшон аз масофаи дур буд. имрӯз рӯзи боронӣ буд ва ҳар гуна зарба метавонист ки бо лағжиш хӯрданаш аз дасти дарвозабон тӯб вориди дарвоза ҳам гардад. ҳоло инҷо боз як ҳуҷуми дастаи Регри Тадаз, боз як имконияти олӣ бубиед чӣ қадар зиёд бозигарон дар майдони назди дарвозаи дастаи Исхата ҳастанд, аммо ин тӯб вориди тӯри дарвоза намешавад. зарбаҳои пай дар пай. ҳоло ин зарба бисёр муҳим буд ки ба сутуни дарвоза бархӯрд. баъди зарбаи кунҷӣ футболбозони легионери дастаи Регри Тадаз инҷо мебинем ки бисёр ҳам малакаи маҳорати хуб доранд дар ҳам зарбаи кунҷӣ задан ва ҳам истифода бурдани ҳолатҳои мувофиқ. ва дар ҳамин поя Регри Тадаз тавонист дар нимаи дуюм инҷо ҳисобро боз кунад. бисёр вазъияти хуби голзанӣ буд, аммо Шарафҷон Солеҳов инҷо ба ин тӯб ҳарчанд расид, вале дарвозабон
عزت‌الله ترسونوف هم ماهرانه بازی کرد. ببینید آب بارون خیلی زیاد با گذراندن یا هجوم‌های به دست‌ها خلل وارد کرد، اما به این نگاه نکرده در دقیقه 65 بختیار ظریفوف حساب رو باز کرد. 1-0 اسخاتا با صفی پیش برآمد. برای اسخاتا البته این غلبه نهایت مهم بود. ریگری تاداس هم بعد غلبه‌اش بر استرافشان 4-2 با این بازی اومد. ببینید مخری چگونه خیلی دفاع اشتباه میکند. امکان میدهد که حمله‌گر تواند از آنها پیش گذرد و این توپ رو به ثمر رساند. هجومی فوتبالبازی دسته ریگری تاداس اینجا محافظتگر پای میگذارد، صد میگذارد و در نتیجه پنالتی تعیین میشود. قادیروف از پای زده افغانیده شد و این توپی که حالا ما با شما میبینیم در دقیقه 79 از جانب شرفجان سولیوف وارد توری دروازه میگیرد. در این بازی 4 کارت زرد نشان داده شد، 2 تا با دسته اسخاتا و 2 تا دیگر با دسته ریگری تاداس. ولی یک حالت دیگر اینجا جای داشت که حالا منظور شما خواهد شد. اینجا فوتبالبازان دسته ریگر تاداس با هجوم میگذارند و دوبار حالا این لحظه رو حالت نوبازی اعلام میکند. حالا که تو با دست بازیگری دسته اسخاتا رسیده بود، حالا بیاید این حالت رو یک بار دیگر میبینیم. بله اینجا حالت بازی برای شرفجان سولیوف نبود، اما دوبار این رو حالت نوبازی اعلام کرد و در نتیجه بازی با حساب 1-1 به پایان رسید. نهایت دوستان گرامی رسیدیم به بازی دو دسته که مثل پنشیر تا حال یگان غلبه در موسم امسال به دست نآوردند. اینها دسته‌های سرافشان و حاصلات فرخار میباشند که از 3 واخوری 3 مساوی دارند و 3 باخت. بازی بین همدیگری این دسته‌ها برابر بود و با جوزف اکومادی موفق گردید که حاصلات را به صفی پیش برد، اما این سرافشان با کمک سرداربک سعیدوف از این باخت رها شد و دسته‌ها متناسباً در زینه‌های 10 و 11 موقع دارند. بازی بین این دسته‌ها در ورزشگاه مرکزی جمهوریوی شهر دوشنبه برگزار گردید. فوتبالبازان هر دو دسته هم کوشش زیاد کردند، چونکه دو دسته که همگی دو بازی با نتیجه مساوی دارد و اینجا در دقیقه 28 جوزف اکومادی همین حالت را با گل انجام داد و حاصلات به صفی پیش برآمد. 2 نفر باز لگیونرها رو اینجا ما احساس میکنیم. رودولف پاتریک دنجر پرتافی خوب انجام داد و جوزف اکومادی باشد که در نتیجه بازیگری بهترین هم اعلام گردید، توانست حساب رو باز کند و حاصلات تا آن لحظه که دقیقه اولی قسمی دویم شروع نشدن در صفی پیش بود و ما در دقیقه 56 سرداربک سعیدوف از دور یک ضربه ماهرانه زد. حالا ببینید از همین ضربه که او در حالت ناگوار ابراهیم اسماعیلوف دروازه‌بان دسته حاصلات رو گذاشت. در نتیجه حساب 1-1 شد. حالا دیگر لحظه این بازی هم منظور شما میگردد. باید گفت که حاصلات و استرافشان برای وضع خود رو خوب کردن باید با غلبه نویل شوند که برایشان غلبه تا هنوز نمیرسد. حاصلات با وحش 1-1، اسخای دوشنبه با حاصلات 1-1 و همچنین استرافشان با اسخاتا 2-2 و رفشان با استرافشان 1-1 بازیدند. قسم دویمی واخوری هم امکانات های سراسر زیادی هجومی را داشت که در نتیجه ما اینجا دیدیم ضربه های خوب بودند ولی با ثمر نرسیدن. این ضربه نهایت عالی بود. حالا یک بار دیگر ببینید اینجا توجه میکنیم بسیار ضربه خوب از جانب ارسن بیلی اوباما زده شد. نه ببینید ما عقب نشینی نکردیم. شما بازی‌ها رو قسم‌های دوم ببینید. در 4 بازی آخر، حالا اون 2 بازی اول شرایط خودمون رو داریم، ولی 4 بازی آخر ما همیشه قسم دوم، حتی الان شما نگاه کن از دقیقه 72-3 ما تازه به بازی سوار شدیم. اون که عقب نشستن به هر حال تیم حریف هم چیزی برای از دست دادن نداشت، اونم شرایطش در جدول خوب نبود، اونم میخواست نتیجه بگیره. ولیکن این طبیعیه در فوتبال، وقتی توپ رو هوا میاد به هر حال جایی که میاد پایین اینجاست، در خط دفاع ماست. برای 5-6 دقیقه متاسفانه تیم رفت عقب نشست و این مشکل ساز شد برای ما. خب به هر جهت ما حقو میدیم به مخلصا، ولی مشکلاتی از نظر فنی در تیم ما هم هست. مخلصای حاصلات فرخار فوتبال خوب میفهمن و میدونن تو چه شرایطیه. ما شروع فصلمون 5-6 تا بازیکنمون که اصلا مشکل تراما داشتن
بعد اومدیم جلوتر در بازی های مثلا کراسنی بیهوده گرفتیم و این یک مقدار دست من مربی رو خالی میکنه. شما الان نگاه کنید در بیرون من 3 تا 4 تا بازیکن داشتم و این 3 4 تا اگر 3 تاش فوروارد باشن شما در پست های دیگه ما نداریم نفر و نه بازیکن های رسیدن. انشالله من حق میدم به مخلصا، من با رهبریت هم صحبت میکنم. اگر مشکل این تیم من هستم، اشکال از من باشه، هیچ مشکلی نداره. ما دوست داریم نفری بیاد کمک بکنه این تیم از این حالت در بیاد، ولی با این بازیکن ها با این شرایط من فکر نمی کنم تا یک مدتی ما باید بازی رو ببریم. بردن مهمه، ما این باخته و مساوی عادت شده، این یک مقدار کار ما رو سخت میکنه. Что хотел сказать, как видели, игра тяжелая была. 2 тайма контролировали мяч, вроде столько моментов, опять старое все, не забиваем. Когда забиваешь, результат будет, а когда такие моменты не забиваем, это все идет к этому. Уже которую игру мы не забиваем такие моменты, вот и получается и ничья, и проигрыш. У нас есть нападающий, только как раз у него травма была, мы хотели его, но все равно, когда у футболиста травма, он все равно не готов на 100%. Поэтому пришлось выпустить Ильхома Баротова. Ну, как вы видите, Ильхом тоже в физическом плане чуть-чуть не готов. Если готов был бы, он пустые ворота забил. با همین ترتیب دور 11 چمپیونات مملکت بین دسته‌های لیگ اولی با بازی بین دسته‌های خوجند و برقچی روز 25 اپریل آغاز می‌یابد. بعداً اسخط با استقلال، روشن با گلبوک، استرافشان با وحش، ریگار سداس با کلوب مرکزی ورزشی ارتش و حاصلات با پنشر تا روز 27 اپریل واخوری‌های خود را انجام می‌دهند. در همین جا با جمع همکارانم برنامه امروزی فوتبال بازی میلیون‌ها را به پایان می‌رسانیم. باقی صحتمند و پیروز باشید. خیر تا بازدید و ورزشگاه هایت و به فوتبال مخلصی کنید.